ассалому алейкум рахматуллоҳи ва баракату. духтаракаи хушрӯ, командаи беҳтарини ман. мехоҳам дар бораи нами духии коктейл маълумот диҳам. нами духи майда чай метавонед дар дурни сумкачотонам андохта ягон ҷои дуртар дар рафтен метавонед истифода баред. бехат буш хушрӯ будааст. ман 1.5 сол аст ки ҳамин компанияда кор кардастам. нав гирифтам. ҳамин бехат кленч бисёр буд. ина нав гирифтам, худам истифода бурдаистам. бехат хушрӯ будааст духтарав. ҳаматонда тавсия метиҳам. инами кабудаш аҷоибот бӯи приятни дорад. ҳам стойки будааст. инаиш розвишай. инаишам вообще аҷоиботай. бӯи гули садбаргай бӯям хеле мебояд. ишам аҷоиботай. ҳаматонда аҷоибот хушрӯяй. ҳаматонда тавсия метиҳам. гирен истифода барен. ягон ҷои дуртар рафтен метавонед сумкачотонда андохта бемалол истифода